Салом алейкум, подписчику. Имрӯз вега иди Рамазон шашлик карда истодем. Шашлик бо специальный аппарат бурмадаги харидемш. Шашлик аз хора пир мекунӣ, то хӯрдан мегира, худаш тиёр шуда мегира. Барои вега ид насиб боша дав дегча оталай оши борика. ина чӣ хеле ки мебинӣ шашлик тиёр шуда истодааст. Аввал сёмка накардем. ҳозирам соза. Фақат шампурро пир мекунӣ, мемонӣ худаш то хӯрдан мегира, ягон заҳмат намекашӣ. ина чӣ хеле ки мебинӣ шашлик пухтагия насиб боша. рӯзара мешкоем, гӯшти хӯрдагиш меларзад. як бор дигар видеои ҳамон бурак дар паноҳи худо бошед, подписатсия кунед, лайк монед, то ки видеоҳои дигарро ай даст надиҳед.